ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тилиётии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳайати роҳбарикунандаи вазоратҳои корҳои дохилӣ, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, кумитаи телевизион ва радио ва дигар сохтору мақомоти давлатӣ тағйироти кадрӣ ба амал бароварда, кадрҳои ба вазифаҳои масъули давлатӣ таъин гардидаро барои суҳбат ба ҳузур пазирифтанд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Раҳмонзода Саиднақш ба вазифаи муовини вазири корҳои дохилӣ, Муҳсинзода Ғафур ба вазифаи муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, Ализода Самариддин ва Абдусамадзода Зулфия ба вазифаи муовинони вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд. Умарзода Саида аз вазифаи муовини якум, Одиназода Азиз ва Камолзода Мирҳамуддин аз вазифаи муовинони вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Шамсиддинзода Субҳиддин, муовини якум ва Рустамзода Дилафрӯз, муовини раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардида, Бобошоҳзода Маҳмадшариф ва Бақозода Сайрам аз вазифаҳои муовини якум ва муовини раиси кумитаи телевизион ва радио озод карда шуданд. мутобиқи моддаи 9 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия, дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъин намудан ба вазифаи сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои Дарвоз, Ванҷ ва Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияи Шаҳристон ва шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ва ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон розигӣ дода шуд. дар ҷараёни мулоқот сардори давлат ба кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазарату идораҳо таъиншударо ба хизмати поквиҷдодона ва азму иродаи қавӣ дар қабули қарорҳои ба манфиати миллату давлат созгор ҳидоят намуданд. тарбияи кадрҳои соҳибтаҷриба ва бозомӯзии кадрҳои ҷавон дар муассисаҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ яке аз мавзӯъҳои асосӣ ва супоришҳои мушаххаси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон буданд. дар иртибот ба авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ мо бояд ҳушёру зирак бошем, манфиатҳои миллиро ҳимоя намоем, ба муроҷиатҳои шаҳрвандон сари вақт чораҷӯӣ намуда, амнiyatu суботро дар мамлакат таъмин намуда, иҷрои нақша ва барномаҳои қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳуриро сари вақту сифатнок таъмин намоем. иброз доштанд пешвои миллат дар анҷоми мулоқот. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи айнии вилояти Суғд озод намудани Турсунзода Шараф. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Турсунзода Шараф бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судияро пас мезанад, аз вазифаи раиси суди ноҳияи айнии вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 15 июни соли 2020. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Умарзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Умарзода Саида Ғайрат бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Камолзода Мирҳамуддин. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Камолзода Мирҳамуддин бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Одиназода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Одиназода Азиз Абдусаттор бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره از وظیفه معاون یکم رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد نمودن بابا شاهزاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند بابا شاهزاده محمد شریف سنگین مراد با سبب به کار دیگر گذاشتنش از وظیفه معاون یکم رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره از وظیفه معاون رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد نمودن بقازاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند بقازاده سیرام عبدالستار با سبب به کار دیگر گذاشتنش از وظیفه معاون رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بابا شاهزاده محمد شریف سنگین مراد مشورتچی شعبه امنیت اطلاعاتی پیشگویی و رابطه بین المللی جمعیتی کاتبات شورای امنیت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 15 ایون سال 2020. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن رحمانزاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند رحمانزاده سعیدنقش حکیم معاون وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون یکم وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن محسن زاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند محسن زاده غفور محسن معاون یکم وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن عبدالصمد زاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند عبدالصمد زاده زلفیه محمد کریم معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن علیزاده سمریدین. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند علیزاده سمریدین معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون یکم رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن شمس‌الدین زاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند شمس‌الدین زاده صبح‌الدین شمس‌الدین معاون یکم رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 15 ایون سال 2020 درباره معاون رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن رستم زاده. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند رستم زاده دلافروز عبدالسلام معاون رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. بینندگان گرامی برنامه اطلاعاتی اخبار را از تلویزیون تاجیکستان ادامه می‌دهیم. با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و دهات کانیبادام کارهای آبادانی وسعت گرفته از جمله راه‌های محلی نوسازی کرده می‌شود. در شهر همچنین نخستین کارگاه کارکرد اولیه پرتاب به فعالیت آغاز کرد. گزارش رفضلی رحمان و دلشاد یوسفی.
иқдомҳои шоистаи таъмиру навсозӣ ободии роҳҳои маҳаллӣ аз самтҳои муҳими нақшачорабиниҳои омодагиҳои ҳамаҷониба баҳри иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ буда дар шаҳру деҳоти вилояти Суғд мунфарши асосии роҳҳо дар шаҳру ноҳияҳо вусъат меёбад. қисми роҳҳои маҳаллӣ бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо маблағгузорӣ бо фармоиши идораи сохтмони асосии вилоят сурат мегирад. чунин иқдоми ободии роҳҳо дар шаҳри Конибодом амалӣ карда мешавад. Нахустин тадбирҳои навсозии мунфарши асосӣ дар қисми роҳи марказӣ хиёбони ба номи Исмоили Сомонӣ сурат гирифт. барои ин аз буҷети вилояти Суғд 2.7 миллион сомонӣ равона гардидааст. корҳои навсозии роҳ аз ҷониби роҳсозони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷроғут бо истифодаи техникию таҷҳизоти муосири роҳсозӣ иҷро, техникию таҷҳизот ва маҳорати коргарону мутахассисон асоси мунфарши меъёрӣ, қабату ҳамвории мутобиқ ба талаботи фарши роҳ мегардад. ин қисмати роҳи хиёбони асосии шаҳри Конибодом аз чорроҳҳо оғоз гардида ба деҳаи Диловарон мепайвандад. ин аз тадбирҳои навбатӣ ба маркази шаҳри Конибодом пайвастани деҳотиён тавассути роҳҳои обод мебошад ва аз ин иқдом сокинон изҳори қаноатмандӣ менамоянд. дар давоми 2 соли охир дар миқоси шаҳри нои Конибодом 25 километр роҳҳо таъмири асосӣ доданд. бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳи Исфарахуҷанд дар масофаи 18 километр пурра мунфарш карда шуд. бо маблағгузори ҳукумати вилоят 9 километр кӯча асфальт шуд. инчунин бо дастгирии ҳукумати шаҳри Конибодом ва соҳибкорон инчунин худи соли гузашта зиёда аз 12 километр роҳҳо асфалтпош намуда шуданд. дар пайравӣ ба ин амалҳои созанда бино ба нақшаи мавҷуда дар шаҳру деҳоти Конибодом бар замми таъмири ҷорию навсозӣ беш аз 15 километр роҳҳо аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом ва саҳми соҳибкорону ашхоси саховатпеша пурра мунфарши асосӣ карда мешавад. агар таъмиру навсозии роҳҳо як рукни ободӣ бошад, таъсису ба фаъолият оғоз кардани корхонаи коркарди аввалии партовҳои маишӣ бо саҳми соҳибкори ватанӣ Искандар Қодиров самараи ҳамкории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ бо бахши хусусӣ ва ин нахустин корхона оид ба коркарди аввалии партов мебошад. Полиэтилен, маҳсулотҳои полипропилен ҳаст, поликарбонат, ҳамаи ин оҳан масалан маҳсулотое ки аз партов мебуранд бояд ҷудо кунем, баъд аз онро коркард бояд кард. дубора истеҳсол кардан мумкин. аз ҳамин партовҳое ки мисол мо мебурем, ҳадафи асосӣ ҳамин аст ки якум дараҷа табиатро тоза кунем, партовҳо ҳамаш ҷамъ нашаванд. коргоҳ дар масоҳати 2 гектар дар канори шаҳри Конибодом воқеъ гардида, масоҳати иншооти асосӣ 1200 метри мураббаъ мебошад. партовҳои маишӣ дар хати технологии тамғаи пресс макси истеҳсоли Федератсияи Россия ба навъҳо ҷудо карда мешаванд ва иқтидори таҷҳизот дар як рӯз коркарди то 130-140 мукааб метр ва дар як сол то 50 000 мукааб метр партов аст. партовҳо ба беш аз 15 нав аз ҷумла партови маводи пластикӣ ба 5 нав, коғаз ба 3 нав, зарфҳои пластикӣ 4 нав, шиша ба 2 нав ва партовҳои оҳану резина ба навъҳои алоҳида ҷудо карда мешаванд. баъдан қисми асосии партовҳои ҷудошуда пресс карда бандубаст мегарданд. партовҳо баъди коркарди аввалия ба коргоҳҳои коркарди дохилӣ ва хориҷи кишвар интиқол меёбанд. соҳибкори ватанӣ барои содироти партови маводи пластикӣ бо ширкатҳои хориҷӣ аз ҷумла Федератсияи Россия шартнома дорад. таъсису фаъолияти коргоҳи коркарди аввалии партови маишӣ дар шаҳри Конибодом тадбири муҳим дар тозагӣ, ҷойгиркунии партовҳо буда манфиати иҷтимоию иқтисодӣ меоварад. дар ин коргоҳ беш аз 20 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин гардидаанд. то соли 2021 дар ноҳияи Деваштиш 309 иншоот бунёду аз навсозӣ карда мешавад. то имрӯз 196 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, айни замон дар 95 иншооти дигар корҳои пардозгарӣ ва васлу насби таҷҳизот идома дорад. гузориши Мазбут Бобозода аз ноҳияи Деваштич. то рӯзи ҷашни мукарраму муборак бо ҷалби маблағҳои давлатӣ, саҳми соҳибкорони муваффақи ватанӣ ва бурунмарзӣ, хайрхоҳии сокинон ва ҳашарҳои оммавӣ дар маркази ноҳия ва 8 ҷамоати шаҳраку деҳот 153 адад иншооти хурду бузурги сатҳи мухталиф бунёду аз навсозӣ комил гардонда мешавад. хурсандибахш аст ки токунун аз ин миқдор иншоот 196 адад мавриди истифодаи умум қарор гирифта, феълан дар 95 иншооти дигар корҳои сохтмону бунёдкорӣ ва васлу насби таҷҳизот бо маром идома ёфта истодааст. бо иқдом мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштиш, дастгирии соҳибкорони бонангу номус ва кӯмаки аҳолӣ дар маркази ҷамоати деҳоти ваҳдат бунёди маҷмӯаи хизматрасонии соҳибкорӣ бо авҷ идома дорад.
то истиқболи ҷашни мубораки 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ин ҷо бо маблағи наздик 4 миллион сомонӣ барои 35 000 нафар сокинон силсиламарказҳои хизматрасонӣ, савдо, хизмати маишӣ, меҳмонхона ва инфраструктураҳои дигари кӯмакрасон бунёд ва мавриди истифода қарор мегирад. дар ҷамоати деҳоти ба номи исмоили сомонӣ соҳибкорону аҳолии хайрандеш имрӯз бо харҷи наздик 1 миллион сомонӣ ба бунёди маркази хизматрасонӣ ва тӯйхонаи муосир шуғл доранд. феълан авҷи корҳои сохтмон ва таъмиру тармими куллӣ дар ҷамоати деҳоти яхтан ба мушоҳида мерасад. маврид ба таъкид аст ки дар ин ҷамоати деҳот ба истиқболи арзандаи ҷашни миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 40 адад иншооти нақшавӣ ва 14 иншооти ғайринақшавӣ бунёд карда мешавад. ҷиҳати парвои парвариши 20 000 сармурғ ва ҳиссагузорӣ дар афзоиши истеҳсоли тухм 3 бинои алоҳида бунёд гардида истодааст. соҳибкори дигар илҳом сидиқов дар ҳамин мавзеъ барои парвои парвариши 200 сар моли калони шохдор ва афзунсозӣ ва танзим даровардани нархи гӯшт дар бозорҳои истеъмолӣ бо роҳи ҳашар бино бунёд карда истодааст. ҳамзамон бо маблағҳои ин соҳибкори ватандӯст боз як бино ҷиҳати парвариши 60 000 сар мурғи гӯштии бройлер сохта шуда истодааст. дар деҳаи бахти ҷамоати деҳоти мазкур бо иқдоми соҳибкори варзида эрали идрисов дар майдони 1.5 гектар сардхонаи ғунҷоишаш 1500 тонна маҳсулот бунёд карда мешавад. соҳибкор ҳамчунин азм дорад ки ҷиҳати бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардондани 50 нафар ҳамдиҳагон бунёди нуқтаи борченкунии автомобилӣ ва маркази хизматрасонии савдоро то ҷашни саиди 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта мавриди истифода қарор диҳад. зикри ба маврид аст ки аз 54 адад иншооти ҷашнӣ 12 ададашро кофтаву ба истифода додани чоҳҳои амудии оби полизӣ ташкил медиҳад. бо ин васила 200 гектар замини ташналаб ва солҳо бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ дароварда 400 нафар сокинони бешуғл бо кори доимӣ ва 1000 нафари дигар бо кори пурманфиати мавсимӣ фаро гирифта мешаванд. мазбут бобозода аз ноҳияи деваштиш барои барномаи ахбор.